ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон ҳар гуна хонаҳо. Агар шумодам чунин квартира, замин, хона, мошин, техника, чизе ки барои фурӯхтан реклама кардан дошта бошен, марамат, сурат, маълумот, адрес ҳамаша дар WhatsApp имои мо рӯй мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. нархи хонаҳои имрӯза сад мешавад аз 65 рӯз сомонӣ. Квартираҳои фурӯшӣ ҳаст аз Сиратои Душанбе, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ҳисор, Қурған ва заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ ҳаст аз Сиратои Душанбе. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кора. Мо дар видео оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 161 сомонӣ. Мо бошад навора сар мегӯяд, то охираш тамошо кунен. Марамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. Дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе аз бозори Корвон ҳамагӣ 4 километр мегӯяд то хона деҳаи Дарёбод, яъне ки уже шаҳр гузаштагиае. ҳамагӣ бардорон 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки дудар хона кардагӣ тайёрае, ки бо подвали калон, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамааш ҳастай. Каладовка дорад 24 намуд дарахтон, 24 дарахтони мевадиҳанда, хурмо ҳар гуна 24 хурмост ва дигараш бо дигар намуд дарахтон дорад. Дар наздикиш ҳастай масҷид, мактаб, ҳамин хел чизо ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона сатфои хона под абои тайёр, яъне ки обши хона тайёр аст барои зиндагӣ кардан. ду дар хонаш тайёр аст бо ошхона баня кухниш. Инош не ки ремонтуш нопра, не ки уже временка мисол ошхона дорад барои мисол ҳозира зиндагӣ кардан. хоб, дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ. Бародарон бо арзонтар мешавад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. пули хонаам дар Москва тиен, дар Россия тиен мешавад, яъне ки соҳибашон дар Москва, дар Москва сум шуда тиен мешавад. агар Тоҷикистон ҳам бошен, дар ҳамҷам қабул мекунанд, хайр наша бо маслиҳат мекунем. агар ягон маълумотҳои хона нофаҳмо бошад, дӯстон азиз, ҳамин рақамода занг занем, мисол ба шумо фаҳмода метиҳанд. тоқа ҳамин рақамои Россия аст, ки дар ин рақамошон ягон чи пайваст дорам, тоқа рақамошон кор мекунанд. прамой дар ҳамин рақамо занг мезанен, маълумотҳои пурраша ба шумо фаҳмода метиҳанд. арзон ва савдои хубам мешавад мегӯяд лаби роҳ да ҳамагӣ аз бозори Корвон то хонара 4 километр мегӯяд роҳ ҳастай. то Гипразима мегӯяд ҳамагӣ 8 минут роҳ ҳастай мегӯяд ба маршрутка. чанд намуд мегӯяд маршрут дорад. дӯстони азиз, мо бисёри баъд такрор намекунем. хай кадоми шумо ки мехарен аз ҳамин рақамошон занг зад, дигар маълумотҳои бештарша гирен. аз Тоҷикистон агар занг занед, хай як гудогоре кунем, мумкин ба шумо занг бизанед. номерошон постоянно кор мекунад, барои одамони харидори конкретна арзон мешавад. ҳуҷҷатош 100%. агар шумодам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин барои фурӯхтан ки бошад, марамат айдаст натиҳед, дар мо рӯй кунен. мо фурӯхта сраза реклама чот карда метиҳем. лайкотон назанед, навора то охираш тамошо кунед. далши рафтем. дуюм замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. баъдрун қарор дорад дар ноҳияи Варзоб, дар деҳаи Чорбоғ гуфтагӣ аст. нақлиётчиҳо ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки як дар фундаментҳои союзни боқувват рехтагӣ тайёр болошам хона карда метиҳанд, ки ранги подвал кардагӣ аст. болош фундамент, болошам мисол далши хона кунен мешавад. гирди атрофи замин хона пол ниход маҳкама, обсвет главни ҳаст ва дар гирдаш пол ниход одамо зиндагӣ доранд. дар инҷа замини холӣ дигар нест, просто ҳамин ака як дона замин буда, ҳамин расул дар кора фурӯш намудиянд. ҳамаи шароитош мегӯяд моя, фақат меои хоната сар мекунӣ бардоштанам ва дарахтам дорад, гирдаш пол ниход маҳкам. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. ҳамагӣ бо нархи $17,000 бо арзонам мешавад ва бо курси тоҷикӣ ҳам мегӯяд пулша тиен мешавад. ин ҳамин рақамҳо билайшон аст, кор мекунад ба кадоми шумо ки ҳамин замин ки дар кор бошад, замини ҳамвор, ҷои хуба мегӯяд соҳиб шуд, дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозимӣ аст. $17,000 бадор бо арзонтарам мешавад. гирди атрофаш пол ниход маҳкама. як бор дигар бо хай занг занем, маълумотҳои бештарша аз ҳамин рақамҳо гирен. марамат. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Чоргултепа, деҳаи Баҳористон, хонаи 419 наздикии бозори Корвон. ҳамагӣ 7.5 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки
6 дар хона кардагии тайёре ки бо ошхона, ҳаммом, дегдохона, нонпазхона обшим дорад. Обсуд главни ҳастад даруни хонаҳо хай ремонти среда яъне ки барои зиндагитон 100% мешавад. дарахтони мевадиҳанда дорад гирди атрофи хона пол ниход маҳкам. ҳуҷҷатҳои хона 100% аз 2 пара даврӯза ва даврӯзача. дӯстони азиз хай ҳама шароитош муҳайё ҳастад ки дар наздикиш мактаб ҳастад, хоб поликлиника, магазин, милисахона, масҷид, аптека ҳамаш наздик. ба бозори Корвон мегӯяд ҳамагӣ 15 километр роҳ ҳаста, яъне хело наздикай. хоб дастфирошона фурӯхта мешавад бо нархи арзон бадрон ки 350 000 сомонӣ ки боз одамоне ки наличи сум метавад мегӯяд камтар дига мегӯяд арзон мекунем. бе ниҳоят мегӯяд сум лозим аст ба ҳамин хотир арзон фурӯхтаесан. замини ин хона дӯстон азиз ки худаш қариб ҳамин пул меса замини холиш не ки иҷа мисол сум дар ба ҳамин хотир арзон фурӯхтаесан. ин ҳамин рақамошон аст, ҳад рақамошон мегафонаи пастияни кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим бошад дига маълумотша гирем. шаҳри душанбе наздикии бозори Ковон ҳамагӣ 15 километр. ягон маълумотш агар нафаҳмида бошед дар ҳамин рақамошон занг занем, маълумотҳои пурраша ба шумо фаҳмода медиҳанд. лайкотона фаромӯш накунед ва лайкора гузаред. силкаи навора дар WhatsApp имо чӣ дорем, силкаша падисаш кунед. чорум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аз Сайбадрон. чорум хона қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷомаати Гулшан гуфтага аст, деҳаи Давлатов. ҳамин хел маълумото навистиянд. ҳамагӣ 9 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагии тайёра ки назди бо шароитҳои замонавӣ. даруни хонаҳо ремонт кардагӣ, гирди хона маҳкам, обсвей дорад. барои одамони харидор мегӯяд сарошона сум дар бо нархи 185 000 сомонӣ. акр чанқа арзон мекана инаша гуфтагӣ нест, фақат мегӯяд суми холӣ дар кори алиш намешавад. даруни хонаҳо абоз дагас ҳамаш тайёр дар территорияи ноҳияи Фархор. ҳамагӣ бо нархи 185 табаду рӯи ҳавлишам битон кардагӣ, ангур ва дарахтони навниҳолам дорад. агар ягон маълумотш агар камбуд бошад, агар хоҳед маълумоту иловагӣ дар рақамошон занг занем, ба шумо фаҳмода медиҳад, фақат одамони харидор. дӯстони азиз шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад марҳамат сурат маълумот шурӯъ кунед. мо фурӯшда рекламада мегузарем. лайкора фаромӯш накунед. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадрон аз территорияи шаҳри Душанбе пойтахт дар райони Сино гуфтага аст, 102 поёни Родом. ҳамин хел маълумото наистиянд. як хонага квартира ҳастае ки дар 5 ошина қарор дорад, 36 квадрати метра. мегӯяд боло криша мегӯяд ремонт кардагӣ, мегӯяд ягон камбудӣ надорад. 5 ошина як хонага 36 квадрати метр бо обсӯи таъмин аст. ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона дорад. даруни хонаҳо ремонт дорад. барои зиндагитон азиз 100% мешавад. ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мегӯяд таъмин ҳамагӣ бо нархи 260 000 сомонӣ боз арзонтарам мешавад. одамоне ки наличӣ мегиранд мегӯяд дар рақамошон занг занам ба шумо маълумоту иловагиша мефаҳмонанд. бодам дӯстоне ки аз ҳамин территорияи мисол ҳамин Родом ҳаминҷа квартира хоҳиш карда буданд, ина ба шумо вариантҳои хуб астай. ба кадоми шумо ки маъқул бошад занг занед. открытый лестница рақамошон мегафонай кор мекунад. дӯстони азиз аз территорияи Душанбе аз куҷо ки ба шумо хона квартира ки лозим бошад дар комментария нависед. мо агар ёфтем бари шумо видео карда пешкаш мекунем. лайкора фаромӯш накунед, навора падисаш кунед. шашум замини фурӯшии назди ҳавлигӣ аз Сайбадрон аз территорияи шаҳри Ҳисор ҳастае ки дар деҳаи Дучинора гуфтага аст, маҳаллаи Ҳалимобод. ҳамин хел наистиянд. шаҳри Ҳисор деҳаи Дучинора, маҳаллаи Ҳалимобод. ҳамин хел агар ки нафаҳмида бошед аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ баъдрон 8 сотиқ замин астае ки фундаментош рехтагӣ тайёр, обсвей дорад. замини ҳамвор барои хона кардан мувофиқ астае. гирду ванашда одамо зиндагӣ доранд. ҳамагӣ бо нархи 70 000 сомонӣ астае ки бо арзон мешавад. ина дар комментария хоҳиш кардем ки аз территорияи шаҳри Ҳисор замин монебардон аз ина ба шумо замини холӣ бо фундаментошам рехтагӣ тайёра. агар ки шумо харидор ки бошед дар рақамошон занг занед мегафон дигар маълумотоша ба шумо фаҳмода медиҳанд. дастгиротона фаромӯш накунед. чӣ хоҳиш ки доред дар комментария нависед. мо ҳамон гуфтагиҳои шуморо албатта дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. рекламаҳои гуфтагитона.
ҳафтум квартираи фурӯшӣ аз Саҳбадорон бояд агар квартираи фурӯшӣ аз Сиратура шаҳри Душанбе дар райони Сино назди институти санъат гуфтагааст соҳибшона ки назди донишгоҳи санъат як хонага квартираи Баҳадурон дар дуюм ошӯна қарор дорад 31 квадрати метра бо обсӯи таъмин аст ошхона ҳаммом ҳоҷатхона дорад ремонтҳои замонавӣ наздикиш дар мегӯяд донишгоҳ масҷид мактаб садик балниса ҳамсояи беҳтарин ремонти замонавӣ ҳамин маълумотро ҳамаша соҳибшон наиса открити лестница назди институти санъат мега соҳибшон як хонага ҳамагӣ бо нархи 245 000 сомони Баҳадурон одамоне ки наличка мегиранд боз ягон сум муомила дорад агар ягон маълумоту иловагиша хоҳем фаҳмид дӯстон азиз рақамошона занг мезанем мегӯем мо квартира харем маълумоташо бар шумо фаҳмода метиҳанд хайр ҳамин фақат хизматҳои шумо ҳаминае ки лайкото назанем фақат барояк надорем агар ки имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар одамони дӯстонатон дар сайтҳое ки дорен имой ватсапай телеграмай инстаграмай чизе ки набоша подписаш кунед ҳамиқа хубӣ аз тарафи шумо хонаҳои гуфтагии шумо аз тарафи мо барои шумо пешкар кардаам ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз Баҳадурон ҳаштум хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе маҳаллаи Лучоб 2 яъне ки шаҳри Душанбе маҳаллаи Лучоб 2 километр мега боло аз институти тарбиявии ҷисмонӣ ҳамин хел наистия соҳибшон ҳамагӣ 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тавира бо ҳоҷатхона ҳаммом ошхона гидаш маҳкам рӯи битон хай ремонти хона содааст ҳуҷҷатҳои хонаам 100% дар хона зиндаги кардан мешавад дар тирезаҳои нав часпондагӣ агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳем аз рақамошон занг зада мепурсем ҳамагӣ бо нархи 180 000 сомони Баҳадурон лекин нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест мумкин нархи ахирон шавад мумкин бо арзонам шавад маълумотҳои иловагиша тариқи телефон худатон занг зада мегирем фақат барои одамони харидор рақамошо тисел марамад шумо дам агар ягон техникаи хонаҳай заминаи квартираи мошинаи чизе ки барои фурӯхтан барои реклама кардан боша Баҳадурон сурат маълумотша дар ватсап имо рӯй мо фурӯшда мегузорем дар имрӯза навор ҳамқа хонаҳои фурӯшӣ буд пешкаштон кардем то видеои оянда.